ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи як темае ки хеле ҳам спорния, як мавзӯе ки хеле ҳам одамо дар ин бора гап зада истанд, чи политикои рус бошад, чи шаҳрвандои Россия, чи шаҳрвандои Тоҷикистон, яъне ки дар бораи манижа. Манижае ки дар Евровидение иштирок карда. Гап мезанем аз аввал то охира ки чӣ хел дар Евровидение афтид, манижа дар асл кияй, дар Евровидение аз номи ки баромад, хич ҳамчун ки дар ҷаҳон муаррифӣ кардагиай, ки зиддай, ки противай, ки тарафдорай ва оқибати ҳамаи кор чӣ шид, Евровидение чӣ хел тамом шид, касе ки намедона. Вобши маълумоти пурра. ва амира хотиррасон мехоҳам бикунам бародаро ки бисёриҳо дидестанд ки дар ин канал видеои страшилка интизора, не ки дар ин канал какта дига хеле видео баромадестай. Не, ин канал погза тағйир наёфтестай. Страшилкаҳо мешава, но у темаҳо фақат дар як канал мешава ки дар у канал ин хеле темаҳо бо намешава. Канали SM Шарипов навда. Ссилкашо знемҷа подсказкачанха меброяку, меҷахен тамошо мекунем ва дар охири видео ҳам кружок меброя ҳамҷа дастай. Будуроин подписатсия кунед, дар уҷа видеое аст ки хай будуроин хитом бинед. ва бародаро як хабари дига барои мухлисои ҷанговару бозингаро, яъне ки барои шахсоне ки бисёри вақти хишона дар тамошои бозию варзиши дигари корҳо мегзаронанд. Бародаро шумо метавонед ки вақти хитона ба полза истифода баред, яъне ки агар бутонед угадат карда кадом дастаи бозингари, кадом ҷанговар дар ҷанги дар пеши истодаш ғолиб мешавад, шумо дар ин тавонои хитон метавонед ки сум кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед. Фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода баред, барое ки промокод метавонад шумода дар депозити аввалтон то 6500 рубла бонус буда в зависимости аз суми мондагитон. Ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан албатта ки дар комментария закрепи чидагӣ. аввал гап мезанем дар бораи шахсе ки победитель шид, яъне ки ғолиб ба даст овард, ҷои якума гирифт дар Евровидение. Ура гуноҳгор мекунанд ба истифодабарии маводи мухаддир дар вақти баромад кардан. Тамошобино заметид карданд ки солисти рок-группаи итолиёӣ Давид Дамиана хича ба устал хам кард ва чӣ кори кард карочи дар ҳамҷа. Ҳамаи корро во мегӯянд ки ҳамаи вақта маводи мухаддир истифода кард. ҳозир шумо дар кадр дидестем бародаро ки Давид хича хам кардестай усталда ва чизира ба фикрам ки нафас кашидест ё ки нафас накашидестай ва дар ҳамин вақт барабанчики амраш ура ятинги мезанад, мегӯяд дибил хесарта блоку. Дар пресс-конференсия барои защитаи худаш гуфт ки ӯ ягон чиз истифода бурдагӣ нестай. Дар вақти нишастшон дар ҳамун столе ки шиштагӣ будан, стола шикастанд ва ӯ хам шид то ки бина ки намедонам хаш стола шикаста бошад, ҳам қадар хам мешава бугу. Ба гуфти худаш ки хам шидай бина ки кубинем ҷағи шикастагиш чӣ қадар ай. Ба ман иша намефаҳмам ки чӣ ба барабанчики да бояд траятинги бизана, типа хам накухта ки мефаҳманд ки мо стола шикастем гӯё. Короче ман смисли тинги задани ҳаму барабанчики баргиша намебинам. Скорее всего метавонанд ки тамошобино прав бошанд, барое ки охи афтира шумо бинед кадом одами соқа хеле гап мезана, хеле афтқати и вообще коли баромад кардестай. Группаи итолиёӣ бо номи Måneskin дар конкурси Евровидение бо фикри ҳамаи жюриё ва бо фикри тамошобино ғолиб шидан, ҷои якума гирифтан. Дар таърихи Евровидение ин сеюм борае ки Италия ҷои якума мегирад. Ҷои дуюма гирифт Франсия, сеюма Швейтсария. Аз ҳарояндаи тоҷике ки аз номи Россия баромад кард Манижа ҷои наҳума гирифт. Дар кушодашавии Евровидение дар Роттердам сароянда Манижа пайдо шид ба кокошник меган русо чӣ меган хеле сару либос хади шумо бинем барои он хотире ки ба фикрам ки сразу ҳама одамода вид нашава. Журналистои рус ира чӣ хел комментировать кардан, яъне ки оз суханое ки ман мегум чиста переводи суханои журналистои русай. Дар дарошкаи кабуд на ин ки сирх мисли ҳар вақта омадестай рус духтари ҳақиқӣ. Дар асоси прикидӣ дар Instagram флешмоб ташкил мешавад ва чӣ хеле ки шумо мебинед ҳама специали маска мисли галавнои убори манижавори маска карда флешмоба пеш бурдестанд. Ва ҳозир бисёриҳо мумкин бигӯянд ки духтар тоҷикай чӣ ба аз номи Россия баромад кард, яъне ки Россияро муаррифӣ кард. Бародаро ай номи Россия баромад кардан ва Россияро муаррифӣ кардан дар Евровидение барои кор, яъне ки хеле ҳам сахт меҳнат кардагиай, барои он хотире ки вақте ки байди ӯра интихоб кардан барои иштирок кардан дар Евровидение хеле ҳам критика нисбати
аз ҳама тарафа бурид. Яъне ки хеле сахт меҳнат кардагӣ то ки аз номи Россия баромад кунад. Хейтро нисбати творчествою, нисбати хидаш, нисбати суханош гап задан ва бисёри шаҳрвандои рус дар бораи Байдош гап задан ва дар бораи хидшам ки ӯ вобшета духтари рус нест. Чиба аз номи Россия баромад мекунад. Ва дар ин бора ӯ гап зад дар рӯзномаи британский The Guardian. Послушайте, правда, мы с вами не стадо вороны. Прошу, отвалите. Теперь зарубите себе на носу. Я вас не виню, а себя я чертовски люблю. بیایم بردارم من ترجمه میکنم همجره ممکن یه خودم اگر نفهمن یعنی که در بایدش چی میگم گوش کنین ما رامای گوسپند نیستیم کو زاغا باشه شما خب کنین و باید بگیرین که من شما را گناهگار نمیکنم نکی خدمت خیلی سخت دوست میدارم من اینجا 29 ساله و به دنیا آمدگی در تاجیکستان با مسکو کوچیدگی سال 1994 به خاطر اونه که در نتیجه جنگ شهروندی در خونهشون снаряд мераса. РГГУ-ро тамом кардаги образованиеш боша психологай. Барои иштирок кардан дар Евровидение суруди менеҷера интихоб кардагиан дар натиҷаи овоздиҳии канали якм. Яъне ки тарафдороне ки ӯ бояд иштирок кунад дар Евровидение тақрибан 40% тамошобинои канал буданд. Менеҷер бештар машҳурай дар байни одамо дар байни тамоми ҷаҳонам бигем, на танҳо ба хотири сурудош ва балки ба хотири мавқеи фаъоли шаҳрвандии худаш. The message is the stereotypes. Яъне ки ӯ дастгирӣ мекуна феминизма, боди позитива ва ҳифз мекуна ЛГБТ сообществора. Касе ки намедона ЛГБТ сообщество чие, байрақшон дар чашмшай ба фикрам бисёриё фаҳмиданд. Ва мубориза мебарад бар зидди зӯроварӣ дар оила. Аз соли 2019 менеҷер амбассадори фонди падари жизнай ва аз соли 2020 боша сафири хайрихоҳи созмони ООН оид ба корҳои гурезагон. ва яке аз мавзӯъҳои асосие ки дар сурудош ӯ дар Евровидение мехона и мақоми зан дар ҷомеа. Аз як тараф мо баромад мекунем ки мо тарафдори арзишҳои анъанавием ва аз дигар тараф мо иҷозат метаҳем барои хондани чунин сурудое ки ягон хел арзишҳои анъанавии русиро нишон наметаҳанд ва ин сурудо бо номи сурудои русиянд. Касе бо матни ин суруд шинос нестай тавсиятон метавонам. И чие як чизи нофаҳмое ман намефаҳмам ки и чие и дар бораи чие ва хеле ҳам суханҳои бигем на ба фоидаи менеҷер гуфт депутати Госдумаи Россия Виталий Милонов. Барои ман ҳамчун барои бисёриҳо тамоман маълум нестае ки барои чӣ хотир маҳз менеҷер баромад мекунад ва муаррифӣ мекунад Россияро дар Евровидениyaи соли 2021. Ӯро иҷозат додан баромад кардан дар Евровидение аз номи Россия хеле ҳам фикри хато буд. Ман фикр мекунам ки як ҳаракат карданай то ки Россияро паст кунанд то уровени Европаро. А фикри Милонова боша дастгирӣ кард композитор Александр Градский ва менеҷера баробар кард бо бомжи Пёнска ва продюсер Андрей Разин. Чӣ хел мумкин буд ки иҷозат бидед чунин сарояндаро то ки ӯ баромад кунад дар конкурси Евровидение дар чунин муддат ки ҳама зидди Россиянд. 100% и сароянда менеҷер ягон ҷоро ишғол намекунад ва танҳо як бори дига ҳам паст мезана ватани моро. Як позорае ки ман наметавонам мирам таҳаммул кунам. Дар ин бора сухан гуфтанд Иосиф Пригожин, худрук буранских бабушек Анна Прокопьева ва нависандаи фантастически корборо Сергей Лукьяненко ки ҳамаи ида на хиди менеҷер маҳқулай на эҷодиёташ. Ва аз дигар тараф боша санъаткору сарояндаву одамое ки эҷодкоранд менеҷера дастгирӣ карданд. Ребята, быстро поздравляйте все ее, быстро поздравляйте. Я же говорила, это круто, и мы все будем за тебя болеть всей страной. Ва ӯ гуфтанд ки мо 100% бовар дорем ки ӯ ғолиб мешавад дар Евровидение, яъне ки дар вақти баромадаш. Комментариёҳоро хондам ва хеле ҳам ҳайрон шудам. Ман наметавонам фаҳмида ки барои чӣ хотир менеҷера ҳама бад мебинанд ва намехоҳанд ки ӯ ба Евровидение барава. Овоздиҳии халқӣ буд, шумо худтон ӯро интихоб кардем. Ман мефаҳмам барои чӣ хотир ӯ ба сурудош ҳамаро девона кардагия ва ман бовар доштам ки именно ҳамаро интихоб мекунанд. Ман ӯро аз нуқтаи назари харизма, интересни буданаш ва актуалности сурудош баҳогузорӣ кардам. Клипи менеҷер ки дар YouTube канали Евровидение баромад дар ҷои якм дар тренди видеохостинги YouTube буд ва
10 миллион просмотр гирифт. албатта ки мо гап зада истем дар вақти баромади хабарҳози хитон медонем ки чӣ қадар шидагӣ. ва дар бораи манижа ва сурудои ӯ дар интернет ҳам дар комментариҳо ҳам бисёр ҳар гуна гапҳо ҳастанд. ягон кас сарояндаҳои руса ин қадар бад намебина мисли хиди русо. русо ин суруд хеле ҳам бадай. ма да бифаҳмонед мусиқӣ дар киҷоай одамое ки мега ки ӯ хонда метавона шумо девонаед. бале хориш созай не ки ӯ худаш тамоман ягон чира наметавона. Тамоман бад баъди Билан, Лазарев ҳамин хел. як факти аҷиб агар ки шумо комментариҳои русора перевод кунед ба гузашта сафар мекунед. рост ба асри сангӣ. Забони русӣ хеле ҳам форамай барои гӯшҳои мо. Салом аз Сербия. Ман наметавонам ба ин бовар кунам хеле ҳам зур буд. Россияда барор. Салом аз Австралия. Хеле ҳам ҷолиб. барор. оғӯш ва ишқ аз Румыния. ва яъне ки мумкин бисёриҳо ҳозир ҳайрон шудагӣ бошанд аз ҳама рафтори ин кор ки яъне ки ӯ чӣ хондае ки ҳама дар бораи суруди гап зада истай ва бисёриҳои русода мақбул шудагӣ нестай. аз ҳатто депутатҳо хеса дар ин бора гап зада истанд. хатия депутатҳо дар ин бора гап заданаш ӯ қадар чи нест. ҳозир охиронда мо гап мезанем дар бораи ҳамаи кор. не ки 8 май дар вақти пресс-конференсия хиди манижа гуфт ки як чанд матни ҳамин суруди ӯ хондагиай тағйир додай. ана кай ҷо фаҳмида мешавад ки чӣ бо ӯвои хел реагировать кардан. бале мо як чанд матни суруда тағйир додем. бале мо аз девор намепарем. мо дар инҷа қарор дорем барои шикастани девор. аз ҳамин хотир ма матни суруда тағйир додам. ба фикри манижа ки набудани толерантност ва зулм дар ҷомеа оҳиста оҳиста дар Россия хубтару беҳтар шидан мегирад. ба гуфти ӯ ки гарчанде ки ғайриоддӣ натова ҳам агар мубориза бар зидди ксенофобия ва ин муноқишаҳое ки дар Евровидение шид ба ӯ имконият дод ки бо бештар хубтар худша дар Россия ҳамчун дар ватани аслӣ шиз кунам, яъне ки дар хонаи худаш. яъне ки аз ҳамаи корҳо мо чӣ хулоса мебарорем? ба сабабе ки чӣ хеле ки дар аввал мо гуфтем манижа психологай ӯ мехоҳад ки оҳиста оҳиста мнениеро дар ҷомеа тағйир бута нисбати ҳар гуна корро. мисол понятияра камтарак тағйир бута ки допустим озина нигоҳ кунед шумо ин баромад кард ҳама зиддият нишон доданд ки чӣ ба именно манижа мақсад муаррифӣ мекуна Россияра. ман медонам сабаби барои чия хотира ки ин манижара миллаташ тоҷикай. аз ҳамин хотира якум сабабаш. дуюм сабабаш ки мақсад матни суруда тағйир додагиай бисёри коре ки ӯ қабул карда натонистам. мақсад ты какое имеешь право ки матни суруда тағйир метӣ. бале открыто ё ихе гуфта наметавонам барое ки ин кор мировой шудаги агар ки ӯ бихезан открыто бигӯян ки чӣ бояд ки тоҷик мерава Россияра муаррифӣ мекуна бабо мегӯян шумо чӣ иҷа нацистен чин. мақсад ин кора гуфта наметавонам, но по-другому чӣ мекунанд. ма мисли Жириновский ки дар аввали вақте ки биромад хест зиддият нишон дод дар охиронда ба бо хест дастгирӣ кард. хеле хеле ҳозир тамошо кунед шумо чира ба ёд бигиред ки ҳозир хе гуфтесиян где-то як ӯ қадар вақт бисёр ҳам мумкин накаша 1 сол ё ки 2 сол пас тамошо кунед ки бо ҳамаш бо мегӯянд ки манижа аймоай манижа русай манижа дар Россия зиндагӣ мекард манижа Россияра муаррифӣ кард мо ай пушти манижа фахр мекунем. ин ҳамин хеле бародаро чиш ма дар манижа мақсад айҷати характерш маъқул шид ки сдаваться намекунад дар ҳадафи худаш рафтан мегира. барои чӣ хотир ки ин психологияи бародаро любой коре ки одамо сар мекунанд любой ҳадафе ки ты дар ӯ ҳадаф бидони агар ки ты муваффақ мешавӣ бидони ки ҳамон кори ты правилнае дар бораи ты чӣ гапе мегӯянд гӯш накун. агар ки дар ҳолати худ 100% бидони ки ҳамон кори ты правилнае. барои чӣ хотир ки ӯ одамо правилна будани тира дар ӯ ҳолате мефаҳманд ки ты конкретни муваффақ мешавӣ. баъд ягам хеле матал ҳастай мегӯянд вақте ки ты кора сар мекунӣ ҳама тара обсуждат мекунад ҳар гап мегӯянд нисбати ты. вақте ки диданд ки ты муваффақ шудӣ дар ҳамин кор ҳама тара копировать мекунанд рӯбардор мекунанд. так что ягон начинанида ягон корда мақсад сдаваться накунем ба фикри халқ ба мнени одамо ки одамо чӣ мегӯянд. ман инҷа дастгирӣ мекунам. ҳозир бисёр одамо мумкин бигӯянд ки чӣ ба хай тоҷикай рафт айноми Россия баромад кард ин рафтор безебай туда ҳар гап. бародаро всё-таки манижа тоҷикай дар чизош ҳам ҳастай ки зодаи тоҷикай дар Тоҷикистон ба дунё омадагиай. Россияра барои чӣ хотир муаррифӣ кард айноми Россия баромад кард ки аз соли 1994 дар Россия зиндагӣ мекунад. мақсад бигем дуюм ватана шудагиай баъди Тоҷикистон ва боқимондаи ҳаётшам уже
вероятности колонае ки дар Россия зиндагӣ мекунад ки тарафҳои Европа Америка мерава. Иш ягон ҷои чи нест. Ман фикр мекунам ки агар ки мо бихезем дар ин бора ягон гап занем мисли оли ки буда ки Намадина Басаева буд ё ки Маҳмуд Мурадов буд ки буд гуфт ки ман тоҷик нестам, хестан ҳамаамро хейт кардан, ҳар чи дар бораш гап задан, ҳамин кор панҷ шид пас шид рафту не ки ҳамун рафтор мондак. Мисол вақте ки ту мехези ягон чи да права качат мекунӣ, ту аз старани агар ҳамин кори тура нигоҳ кунанд, ту ушерб наметавӣ, хеле паст метавӣ. Барои чӣ хотире ки ту старатся ки типа мо наоборот бояд бигем удачи ман инҷода дастгирӣ кунем ва фахр кунем ки духтаре ки дар Евровии диния баромад кард, ҷои нуҳума гирифт, духтари тоҷикай, гарчанде ки айноми Тоҷикистон баромад кардагиам набоша, духтари тоҷикай. И нишон мета, илҳом мета халқи тоҷик да, одамои тоҷик да, касе ки дар силаи худаш бовар надора, тасдиқ мекунад ки роҳ афтода нашен шумо ва дар силаи худтон бовар кунед ки тоҷик ҳам метавонад ки ҷаҳона покорят кунад. Так что ман инҷода удачи ҳамада хайр бародару фикр ахтатон дар комментария бинависен. видеои пешинаи каналро тамошо карданашро фаромӯш накунед. Дар канали нави мо подписатсия кунед ки дар инҷа кружок ҷойда мебура ссилкашай. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Барои иштирок кардан дар Евровидение, барои иштирок кардан дар Евровидение